яъне ки барои дастрас намудани ҳуҷҷати ронандагӣ ва аз ин сабаб боло бурдани сину сол ва шумо фарзанд дошта бошед ҳақорат кардаед. Дар охираш ма айнами тавори қил қарздор нестам. мо аз ширкати шифофармо ба шумо якчанд дорӯҳои табобатиро тавсия медиҳем. Эпимедиум ная паста барои қувваи мардро зиёд кардан ва инчунин табобат ва дорӯҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, дорӯҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва инчунин ҳиҷома кардан барои ҳамаи дардҳо. ҳатман ба рақамҳои ширкат занг зада аз номи канали юристи муроҷиат кунед. ширкати шифофармо бародарони тоҷик дар хизмати мо шумо мебошанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва лайк модана фаромӯш накунед. Пешниҳоди як қонуни нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Пешниҳоди боло бурдани синни ронандагӣ дар Тоҷикистон. Бозрасии давлатии автомобилӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон тарҳи нави қонун дар мавриди қоидаҳои ҳаракат дар роҳро пешниҳод кардааст. Хабар дода шуд зимни нишасти матбуоти Вазорати умурии дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба иттилооти манбаъ, феълан тарҳи қонун дар мувофиқа миёни идораю вазоратҳои дахлдори ҷумҳурӣ қарор дорад, яъне ки барои дастрас намудани ҳуҷҷати ронандагӣ пешниҳоди қонун карданд ки синни солаш боло бурда шавад. Чихеле ки айни ҳол ба ҳама маълум аст, синни соли гирифтани ронандагӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон 18 солагӣ мебошад. Рамазон Раҳимзода, вазири умурии дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, аз сабабҳои аслии сар задани садамаҳоро риоя накардани қоидаҳо аз сӯи ронандагон номид, аз ҷумла нақзи қоидаҳои сабқат, баланд бардоштани суръат ва идораи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастиро зикр намудааст ва аз ин сабаб боло бурдани сину сол барои гирифтани ҳуҷҷати ронандагиро қайд намуданд. Тамошобинони азиз, оиди конкурс гап мезанем. Видеоро тамошо кунед ва дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. Касое ки тамошо дорен, як донаи билет бихарен, агар бениҳоят дастгирии хуб мешавад. Видеоро тамошо кунед. Ҳамаи призои конкурс аллакай тайёрай. Шумораи билетҳо дар конкурси ма 2000 дона мебошад ва 51 дона приз дорад. Ҳозираш да 350 донаи дига билет мондагии ай конкурс, нархаш 200 рубла дар бар мегирад. Картаи Сбербанк барои билет харидан. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. Пултона да ҳами карта бопартоен ва ногуфта намона 10 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехаранд, рӯзи финал дар прямой эфир бо тариқи автоматӣ мо барои ваё сюрприз дорем. Касое ки бисёр билет мехарен, ба 1000 рубл 7 дона билеттон метиҳем. Чектона қати номтон дар инами рақамҳои WhatsApp роӣ кунен, ҷошда билетона роӣ мекунем. Ногуфта намона 51 дона приз дора конкурси мо. Билетҳо ки тамом шидан, рӯзи финала аниқ мекунем. Ҳаматонда муваффақият. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Як кас нависондаи салом алейкум, мо Россия гости омадагем. 3 моҳ вақт дорем. Мешава ки муҳлати 3 моҳара дароз кунем. Раҳмат. Не бародари азиз, дар ҳолате ки мигратсиони картаи шумо гости қайд кардагиай, шумо аз 3 моҳ зиёд истоданда ҳақ надоред ва баъди 3 моҳе ки берун мешавед аз Федератсияи Россия, бо айсари нав барои дохил шидан 3 моҳ пас ҳақ доред. Шаҳриёр Бозоров нависонда: салом акаи Сорбон, мара патентам сухтагиай. Не ки якама официални кор мекунам. Патентам буд шава, ма бояд граница бигзарам. Барои агар шумо продлит кардана дар назар дошта бошед, бале бояд ки ҳатман граница бигзаред. Чунки аллакай патенти ты аннулирова шидагиай ва дар ҳолате ки ты продлит кардан мехоҳӣ, 1 моҳ пеш аз буд шидани муҳлати патент ты бояд муроҷиат кунӣ. А вақте ки патент нест, ты барои пешниҳод кардан ягон ҳуҷҷат надорӣ. Ҳусейн Садуров нависонда: чӣ ба ӯ номерои WhatsApp ответ наметиҳа? Ака 1000 сомон да чанд дона билет мешава? Билети конкурса дар назар дошта бошӣ. Агар намедонам ҳисоб кардед, як билет 200 рубла дар бар мегирад. Ҳам WhatsApp да бинависон, ҷавобот метиҳам бародар. Руслан нависонда: ай киҷо рафта харем билет? Тарафи Саратов. Барои поезд дар назар дошта бошӣ. Агар танҳо аз шаҳри Душанбе ба Волгоград бо тариқи роҳи оҳан сафар карда мешавад ва барои билетша харидан ба автовокзали шаҳри Душанбе мерен, муроҷиат мекунем. Фотеҳ Қаюмов нависонда: салом, мо хела хирсанд шидем, роҳи қатора кушода шуд. Нархи билет чанд сум бошад? Нархи билет аз 1200 сомон сар мешавад то 1500 сомона дар бар мегирад. Мирзоев нависонда: салом ака, 100 бор шид пурсидам ки ами як хона ду каса хизмат мебаранд, дар хизмат бошад додаршан мебаранд дар вақте ки зиндагӣ қин дошта бошанд. Дар ҳолате ки дар оила 2 та писар бошад,
як ташкияи хизмат омад, баъд дуюмгиша ба хизмат даъват мекунанд. Вале агар дар ҳолате ки зиёда аз 2 писар боша дар оила, якбора метавонанд ки 2 каса ба хизмати ҳарбӣ даъват кунанд. Нурзода нависонда: Сорбон додарҷон, ба негативҳо аҳамият натеҳед. Ҳамеша ба пеш ин коре ки шумо карда истодед боиси фахр аст. Ташаккур ба шумо додарҷон. ҳазор раҳмати калон ва мо кӯшиш мекунем ки аҳамият натеҳем. Ҳар касе ки сухани бад мега, ҳаволаш ба худо. Турзода нависонда: Салом алейкум акаи Сорбон, якта дар бораи депортатсия видео кунед. Илтимос ака. Ягон илоҷаш ҳастай кушоидан да депорта пул қатӣ бошад, чанд сум бошад мекушоидагиш? Ман ака ягон роҳаш ҳаст? Не бародари азиз, ягон роҳаш нестай. Танҳо дар ҳолате ки агар ҳамсари шумо шаҳрвандии Россияро дошта боша ва шумо фарзанд дошта бошед, видварения ёки депорт шидагӣ бошед, метавонед ки бо тариқи аризаи ҳамсартон кушода кунед ҳамура. Мисол мерава ҳамсари шумо ба департаменти Федератсияи Россия ариза пешниҳод мекунад ки мисол шавҳари мара депортатсия кардагиам ва ман дар инҷа кӯдаки хурдсол дорам, ҳеҷ кас нестае ки мара нигоҳубин кунад. Мумкин ҳамин ҳолатҳоро нигоҳ карда баъдан кушода кунанд. ғайри и ягон роҳ надорад бо тариқи пул кушоидан. И аллакай ҷиноят ҳисоб мехӯрад. Муродов нависонда: ҳамин одамое ки дар шумо подписатсия кардагиан, муомилаи хуб кун. Ман аз шумо қарздор нестам, гуфта гап мезанӣ, соз гап зан. ҳақорат кардаед. Дар охираш ман айнами тавори қил қарздор нестам ки қатита соз гап занам ва ман медонам ки қатӣ хуб гап занам, қатӣ ки не. Ман дастаточна ҳурмат мекунам. Касое ки мара ҳурмат мекунанд, видеоро тамошо мекунанд, ман ҳурмати ӯро медонам. Орипов нависонда: ака муҳлати академически чанд қай? Муҳлаташ 1 сола дар бар мегирад, аз 6 моҳ то 1 сола. Раҳмонов нависонда: барои ҷавоб гардондан дар комментҳо миннатдорем ака. Зиндаву саломат бошед. Худо нигаҳбонтон бошад. ҳазор раҳмати калон. Худованд ҳар яке шуморо нигаҳбон боша бародар. Рабиев нависонда: хабари хуш, саломат бошӣ. Не ки агар ба ҳамаи шаҳрҳои Русия кушода мешуд, хуб мешуд. Мумкин ки дар ояндаҳои наздик ба ҳама шаҳрҳош мусофиркашонӣ бо тариқи роҳи оҳан барқарор шидан бигирад. Зарифа нависонда: салом алейкум, ман дипломи медицински образования дорам, метавонам РВП спорам. Дар ҳолате ки дипломи тиббӣ дорӣ, метавонӣ ки бо тариқи автоматӣ соҳиби шаҳрвандии Федератсияи Россия бигардӣ. Омӯзгорон ва духтурон дар муддати кӯтоҳ метавонанд ки соҳиби гражданствои Россия шаванд. Юсупов нависонда: ассалому алейкум, кӯдаке ки дар Россия таваллуд шавад, падару модару шаҳрванди Тоҷикистон бошад, кӯдак да метрискаи русӣ метиҳанд? Бале метиҳанд, лекин бо тариқи кӯдак дар ҳол шаҳрванди Федератсияи Россияро гирифта наметавонанд падару модараш. Дар ҳоле ки кӯдак ба синни соли 18 солагӣ мераса, бо тариқи автоматии шаҳрвандии Россияро дастрас мекунад ва баъдан метавонанд ки падару модараш ҳам соҳиби гражданствои Россия шаванд. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.